салом дӯстон, айни замон дар гардиши Ленинград қарор дорем. ноҳияи рӯдакӣ дар инҷа худи гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мосси 46 микрорайони шаҳри Душанбе. аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. аз 12 ошшона иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар 9 ошшонаш ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. дарони подъезд аз дӯстони азиз дар 9 ошшона қарор дорем. дар як подъезд ҳамагӣ 5 хона ҳаст, ҷои лифт, ҷои зинапоя ва худи хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ имрӯзаамон дӯстони азиз як хонага мебошад бо масоҳати 54,4 метри квадратӣ дар 9 ошшонаи бинои навастройга. худи бино аз 12 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. трезои хона тарафи двора нигоҳ мекунад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад, роҳу раваст, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона ва якум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ошхона шурӯъ мекунем. ошхона мебошад дӯстони азиз. бинед чӣ қадар як масоҳати калон дорад. ҳамаи перегородҳо бо ғишти пухта. ва боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз. хона аз рӯи ҳуҷрат як хонага ҳаст, аммо метавонед ин хонаро ба ду хонага ҳам табдил диҳед дӯстони азиз. чӣ гуна? мисол шаҳре ки мебинед ошхонааш бениҳоят ошхонаи калон мебошад, метавонед аз байн тақсим кунед дӯстони азиз. ҳатто имконият аст ки перегородка накунед, просто пластикати маҳкам кунед. дар инҷо ошхонатон мешавад дар назди треза, кухни гарнитур мисол аз ин тараф ё ин ки аз ин тараф ва ними хона бошад, тақрибан як 60-70% хона ба ин хонаро ба ҳуҷраи истиқоматӣ табдил метиҳад дӯстони азиз. меҳмонотонам метавонед дар ҳамин ҷо қабул кунед. якбора хӯрокам аз ошхона ба меҳмонон метавонед пешниҳод кунед дӯстони азиз. ва ин ҳуҷра бошад, ҳуҷраи хоб ҳам хел меистад. ин гуна вариант ҳам ҳаст. ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳуҷраро метавонед ҳамчун ҳуҷраи хоб истифода баред дӯстони азиз. дар инҷо ҳоҷатхона ва дар инҷо бошад ҳамом. ҳоҷатхона ва ҳамом алоҳида мебошанд дӯстони азиз. хона дар гардиши Ленинград ҷойгир аст. ноҳияи рӯдакӣ, дар наздикиаш бозорчаи Ленинград, бозорчаи рӯдакӣ, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкил нест. автобусҳо, маршруткаҳо, таксиҳо ҳамашон ҳаст. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи рӯдакӣ маршрут зиёд мебошад. акнун гап мезанем моҳити нарх. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $520. дар умум $28288 мешавад, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар занзида пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.